салом дӯстон, чӣ тавре мегӯянд аз ноумедиё ба суумед аст поёни шаби сиёҳ сафед аст. Поёни шаби сиёҳ ҳам ба мухлисони Реал Мадрид ва президенти он Флорентино Перес фаро расид. Зеро Фабрицио Романо ахиран аз гузариши Килиан Мбаппе ба Реал чун футболбози озод эълон намуд. Баъди интизориҳои зиёд ва ҷангу ҷанҷолҳои бозорӣ бо парижиён, ахиран Мбаппе ба Мадрид меояд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими футболӣ аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тайёршавӣ ба евро сар мешавад ва моро то рақобатҳои дӯстонаи мунтахабҳо интизор мебошанд. Украина қувваи худро бо Олмон месанҷад, а Италия бошад аз Туркия имтиҳон мегирад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Рӯзи расидани Мбаппе ба пойтахти Испания 6 июн аст. Дар Мадрид ҳамчунин баронанд ки маросими муаррифии бозингар ба таври тарихӣ сурат мегирад. То ҳол чӣ тавре медонем, маросими аз ҳама пуршукӯҳ ва сермухлистарин муаррифӣ кардани Роналдо соли 2009 буд. Он замон баъри дидани Роналдо ба варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу беш аз 85 000 мухлис омада буданд, ки то ҳол чун нишондоди рекордӣ боқӣ мемонад. Баъзеҳо тахмин мезананд, ки вақти муаррифкунии Мбаппе дар варзишгоҳи Реал Мадрид мухлисони бозам бештар ҷамъ мешаванд ва як нишондоди рекордии навин ба қайд гирифта мешавад. Агар ин масъаларо як тараф гузорем, аслан худи омадани Мбаппе ба Мадрид як ҷолибияти хоса дорад. Бубинед, бозингаре ки дар бозор нархи беш аз 180 миллион евро дорад, чун бозингари озод ба тими наваш меояд. Яъне Реал Мадрид аз барои трансфераш ба парижиёни ягон танга намедиҳад, зеро ӯ махсус баъри омадан ба дастаи собиқи Роналдо ниҳоят шартномаро бо гранди парижӣ дароз накард. Реал Мадрид ҳам 2 соли ахир зиёд аз барояш даводав карду ахиран аз ӯ даст накашид. Хулас, мухлисони футболиро як таърихи нави фаъолияти якҷояи Мбаппе ва системаи Мадрид интизор аст. Он ҷо ҷоизаи дастави бештар мешаванд ё унвонҳои инфиродии бозингар ахиран зери даст меоянд. Албатта мо дар масири солиёни наздик мушоҳида хоҳем кард. Дар ҳаёти Реал агар асоситарин хабар ин ҳам пешвозгирии чеҳраи асосӣ аст, дар Барселона аз ин пас гапу чап бештар бо Бавария хоҳад буд, зеро собиқ мураббии мюнхениҳо ба мисоли дигарон талош мекунад то нафарони худиро пеши худ сарҷамъ кунад. Дар омади гап, Ханси Флик мехоҳад Кингсли Команро дар Бавария бибинад. Аз ин рӯ Барсаи Флик ҳам нисбати ҳамлавари Бавария диққат кардааст, хабар медиҳад нашрияи Билд. Чӣ тавре гуфта мешавад, нисбати ин бозингари 27-сола худи сармураббии Барселона Ханси Флик таваҷҷӯҳ кардааст. айни ҳол корҳои трансферӣ атрофи ин гузариш дар марҳилаҳои нахусти анҷомдиҳӣ қарор дорад, зеро айни ҳол Коман бештар дар фикри баромад дар Евро 2024 аст. Бавария бошад дар навбати худ бо омадани пешниҳоди дуруст омода аст то ӯро аз даста ҷоб диҳад. Дар омади гап, дар бозор ӯ 50 миллион евро нарх дорад. Аслан ин мавсим дар сафи мюнхениҳо Коман 27 маротиба ба майдон омад ва 5 голу 3 ассист ба омор гирифт. Оморҳо ва рақамҳо худ аз худ мегӯянд, ки дар Бавария аз рафтанаш сахт ғамгин нахоҳанд буд. Ба хаёлам агар гапҳои миёни ду ҷониб сари арзиши гузариш ба зудӣ дуруст ояд, мо шоҳиди рафтани Коман ба Барса мешавем. ҳамзамон дастаи чоруми Ла Лига бо ҷамъбасти мавсими ҷорӣ бо як бозингари хати ҳамлаи хеш видео кард. Ин дастам Атлетико Мадрид аст, ки бо ҳамлавари голландӣ Мемфис Депай хайрхуш кард. Бозингари 30-солаи мунтахаби Нидерланд, ки дар бозор 12 миллион евро нарх дорад, ахиран чун бозингари озод аз Мадрид канор рафт ва акнун баъри харидорон метавонад чун як чеҳраи қобили қабул бошад. Дар сафи дастаи Симеоне ин ҳамлавар ҳарчанд дар фурсатҳои зарурӣ голҳои лозимӣ мезад, вале чун бозингари ҳайати асосӣ ва слишком дар ба кор бурда намешуд. ин мавсим дар Ла Лига Депай танҳо 23 маротиба ба майдон омад ва 5 голу заду як ассист низ ба номаш муҳр зад. Ба Атлетико бошад, моҳи январи соли 2023 бо нархи 3 миллиона ба муҳлати 3 сола аз Барса омада буд, вале аллакай баъди 1.5 сол ҷонибҳо қарор карданд, ки ба ҳамкориҳо бармаҳал бояд нуқта гузошт. Тақдири баъдии ин нафар ҳам ба мисоли Коман баъди Евро 2024 роҳи ҳалли худро пайдо хоҳад кард.
یک خبر دیگری مهم و иловагӣ атрофи Реал он аст ки Винисиус Жуниор машғули рекордзаниҳост. ин навбат бозингари ҷавони бразилӣ ҷавонтарин бозингаре гардид ки дар ду финали Лигаи Чемпионҳо гол задааст. ӯ ҳатто ба задани рекорди Месси ҳам даст ёфт. Бозингари мунтахаби Бразилия дар ду финали Лигаи Чемпионҳо то синни 23 солагию 325 рӯзагӣ ба задани гол муваффақ шудааст. Дар омади гап Месси бошад, ба ин дастовар то синни 23 солагию 338 рӯзагӣ муваффақ шуда буд. Яъне Винисиус ба муҳлати 13 рӯз пештар аз Месси ба задани гол даст ёфтааст ва аллакай рекорди устураи футболи ҷаҳониро нав кард. ин ҳам дар ҳолест ки Виниро ҳамагон муддаии асосӣ дар гирифтани туби тиллоӣ мемонанд. Карло Анчелоти ҳатто баъди пирӯзии 15-уми Реал дар финали Лигаи Чемпионҳо бо боварии бузург эълон кард ки Винисиус дақиқан ҷоизаи Френс футболро ба даст меорад. Хулос ки чунин рекордзаниҳои барвақтии ҳамватани Неймар замони ғуруби карьераи варзишии Месси ва Роналдо оқибати неке хоҳад дошт. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.